ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки Ислам ба муҳориба зидди Дастин Порье бо дигар нақша мебарояд, чунки ӯ Хабиб нест. ин дафъа ҳама чиз дигар гуна мешавад, чунки Ислам Хабиб нест. ин ду ҷангвари гуногун аст ва онҳо стилҳои гуногун доранд. ягона дар чизе ки онҳо монанданд ин дисциплина аст. онҳо ҳардуяшон меҳнати зиёд мекунанд, аммо стилҳои гуногун доранд. Хабиб зиёдтар дар замин кор мекард ва мо ин чизро мехостем. мо доимо ба ӯ мегуфтем ки рақибро ба замин афтон. нақшаи падар мегуфтем ва ӯ мефаҳмид. Ислам бошад дар ҳама стил кор мекунад. ӯ дар Доғистон бо мураббӣ оид ба муайтай кор мекунад. ана Хабиб бошад ягон вақт ин корро кардагӣ набуд. зарбазаниро ӯ танҳо бо ман тамрин мекард. ана барои чӣ Ислам дар стойка инкишоф ёфтааст. Ислам чӣ гуна ки хоҳад ҳамон гуна меҷангад. лекин Хабибро мо мегуфтем ки гӯштин гир, чунки ягон кас дар ҷаҳон гӯштини ӯро манъ карда наметавонист ва мо ин чизро медонистем. Ислам бошад ҳама корро карда метавонад. кай, чӣ гуна ва дар куҷо ӯ ғолиб шудан мехоҳад танҳо аз худи ӯ вобаста аст. мо метавонем ки дар ҳама мавқеъ муҳориба гузаронем. фарқият байни Хабиб ва Ислам ана ҳамин аст. малакаи асосии Хабиб гӯштин буд, аммо Ислам бошад чӣ коре ки хоҳад карда метавонад. бинед ки дар муҳориба зидди Волкановский чӣ гап шуд. Ислам ӯро дар стойка шикаст дод. агар одамон фикр кунанд ки Ислам танҳо дар замин ғолиб шуда метавонад, пас онҳо сахт иштибоҳ мекунанд. Ислам ҳама корро карда метавонад. ман ҳозир нақшаамонро барои ин муҳориба ба шумо намегӯм, аммо ин ҳама кор шуда метавонад. зарбазанӣ ё гӯштин, мо ҳама корро карда метавонем, гуфтааст Мендес. ва дӯстон бояд гуфт ки дар ҳақиқат дар муҳорибаҳои охирони Махачев дида мешуд ки ӯ дар стойка сахт инкишоф ёфтааст ва акнун ӯ на танҳо дар замин, балки дар стойка низ хатарнок аст. лекин ҳамчунин муҳориба дар стойка риски зиёдтар дорад, чунки як зарба метавонад ки туро беҳуш кунад. ногуфта намонад ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Дастин Порье аллакай шаби 1 ба 2 июн дар турнир UFC 302 баргузор мегардад ва рӯзи турнир мо ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад, оиди чемпион ва рақиби худ Леон Эдвардс фикрашро баён кард. шикастани Эдвардс осон аст. маҳз барои ҳамин дар вақти танаффус байни раундҳо ба ӯ ягон маслиҳат намедиҳанд. ба ҷои ин кор дастааш ӯро психологӣ дастгирӣ мекунанд. ту беҳтарин менамоӣ, ту ваҳшӣ. онҳо маҷбуранд ки ин суханҳоро гӯянд, чунки Эдвардс рӯҳан суст аст. ӯ на он қадар бақувват аст ки ин корро як худаш ҳал кунад. ман сидқан боварӣ дорам ки ин яке аз муҳорибаҳои осон дар карьераи ман мешавад, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Леон Эдвардс ва Билол Муҳаммад рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304 ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, рӯзҳои наздик ташкилоти UFC кардҳои турнирҳои таъиншудаи худро нав карданд ва чӣ гуна ки мебинед муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Мелсик Багдасарян акнун дар карди асосӣ ҷой гирифтааст ва ин дӯстон маънои калон дорад. ин кор нишон медиҳад ки Муҳаммад барои UFC хеле шавқвар аст ва ӯро дар карди асосӣ монда аз ӯ умед доранд. мо бошад бори дигар аз ин кор шод мешавем ва албатта ки Муҳаммад ва мухлисони ӯро табрик мегӯем. барои чӣ дӯстон карди асосӣ муҳим аст ҳозир мефаҳмонем. кам одамон карди пешакиро тамошо мекунанд. ана карди асосиро бошад бисёри мухлисон дар тамоми ҷаҳон тамошо мекунанд. ва картҳои асосии UFC-ро телеканалҳои калон ва машҳур нишон медиҳанд. масалан дар Русия телеканали Матч ТВ картҳои асосии турнири UFC-ро нишон медиҳанд.
аз ҳамин сабаб ин имконияти калон барои Наимов аст. Агар ки ӯ дар ин муҳориба ғалабаи дурахшон ба даст биёрад, пас мухлисони хориҷии ӯ зиёд мешаванд ва ӯ боз ҳам машҳуртар мешавад. Чунки чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, картҳои асосиро дар ҳама кишварҳо тамошо мекунанд. мо ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб ва албаттаги ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, шумо бошад фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.